ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сомонаи Рахш.tj. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба сайти мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якм мошини фурӯшӣ аст баъдро Toyota Land Cruiser 200 астае ки соли барояшаш 2013 соле ки судишвориш мекунад, бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абио мотор 4.3 литра мегад, коробкаш автомата, мошин мегад дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. мошин 4та балонои пачка, 4та дискаҳои нав, 1 сола ҳуҷҷат, хадавои кадаги аст. мошин мегад 100% магнитофон, салон тоза, электропакет, кондиционер, монитор, задни камера. яъне ки мошин чӣ хеле метавонад дуруст кунад, ҳама чизои новинка дорад ки 2013 ки Toyota Land Cruiser 200 бардорон. мошин дар ноҳияи Муъминобод айни ҳол қарор дорад. нархаш 430,000 сомон ки бардорон. боз мегад савдо ва муомила мекунем. дар ноҳияи Муъминобод қарор дорад. фақат одамони харидори ки конкрет набоша мегад боз муомила дорад. рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россия дар рақамҳо имо васаб пайваст дорад. кадоми то ки мехарем маълумот дига маълумот аз рақамҳошон гирем. фақат одамони харидор тоқа сумкати. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли барояшаш 1995 соле ки судишвориш мегад, бензин газ ҳардаш кор мекунад. абио мотор 8 литра, коробка механика. мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегад 4та балонои 70% средня мегад, хаддавои шамкадаги аст. мошин мегад 100% ягон камбудиша нагуфтам, ҳуҷҷатам дорад, нагуфтам чанқа ҳуҷҷат дорад бардор азиз. мошин салоншам тоза, магнитофон раднои краскамаш кор мекунад, номерои транзит срочно мегад сум дар кора. мошина фурӯш шуда мондияд. мошин дар шаҳри Исфарай айни ҳол нархаш 40,000 сомон ки боз савдо ва муомилаи хуб мекунем мега соҳибшон. дар рақамошон имо васаб пайваст дорам бардор. кадоми то мехарем, яъне ки бо арзон мекунем мега тоқа вариантҳои сума мега дӯстон алиш намешавад, фақат вариантҳои сум. наличи сумкати муомила дорад. кадоми то ки насташи харидори аниқ бошед, маълумот дига маълумотша гирен аз соҳибашон. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед, то охираш тамошо кунед ва силкаи навори моро падиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Hyundai ки намхали мошини Hyundai соли барояшаш 1996 соле ки бензини холия мегад соҳибшон. абио мотор 2 литра, коробка автомата. мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегад 4та балонои 80%, 4та диска ҳуҷҷат мегад дорад, электропакет, салон тоза, магнитофон раднои краска. мошин мегад дар ҳолати хуби техника мега. ай сабабе ки мошин мега ҳеч канеса ҳай кина, ба ҳам хотир мошина мега штоби ҳеч кайна мекуна, мефурӯша мегад срочно бо нархи арзон бардорон. мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 21,000 сомон ки бардорон. боз муомила мекунем мега дар назди капоти мошин срочно тоқа вариантҳои суб Hyundai намхали 96 соле бардорон. дигар маълумотша аз рақамошон гирем, фақат барои одамони харидор дар рақамҳои Россияшон WhatsApp доранд ва рақамҳои Тоҷикистоншон ҳам кор мекунанд. барои дига маълумотша гирен. шумо агар хали мошини фурӯшии хона, замин, квартира, мағоза, гов, мол ягон техника барои фурӯхтан дошта боша, метавонед ки маълумотҳои пурраша қатъи суратҳои оригинал дар номерои имо ба саб рой кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Opel Hatchback аст ки соли барояшаш 1994 соле ки бензин газ мегад, ҳардаш кор мекунад. абио мотор 1.6 инжектор мегад, коробка механика. мошин мегад дар ҳолати хуби техника қарор дорад. мошин 4та диска, 4та балонои среди нормал дӯстон 60-70%, хадавои кадаги, салон тоза мегад, магнитофон ҳамаш кор мекунад. салонш мегад тоза, яъне ки мошина мегад тоза нигоҳ кадаги. хоб мошина мегад сабаби фурӯхтан мегад, ягон кас нест ҳай кина мегад, соҳибшон ҳам маълумот додаги аст ба мо, ки мошина мегад ҳеч кас нест ҳай кина, ба ҳамин хотир мегад мефурӯшем. мошин дӯстон айни ҳол дар ноҳияи Ёвон қарор дорад. нархаш 26,000 сомон ки аз шумо хоҳиш дорам ки фақат
одамони харидор занг зананд. Рақамҳои Тоҷикистоншо ва рақамҳои Россия аст. Дар рақамҳо WhatsApp яъне ки ҳамихел чизо пайваст доранд. Кадомто ки конкретна харидор бошад боз муомила мекунад дар ноҳияи ёбон 26000 сомонӣ боз савдо дорад барои одамони харидор. Марҳамат дигар маълумотша гирен. Аз шумо хоҳиш ки лайки бепул монен ва силкаи навори моро подписа кунен. Чӣ мошине ки ба шумо даркор аст дар комментари нависед. Мо албатта ҷудо карда мошини гуфтагӣ шумо дар видеои оянда мемонем. Фақат шумо камтар сабр кунед ва дастгиритона фаромӯш накунед. мошини фурӯшии навбатии сабаҳадарон Opel Astra F аст ки дар кузофи караван соли барои 1993 сол аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Авио мотор мега 6 инжектора коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та балонаи миёна 4 та калпакҳои худаш салоншон нормалия магнитофон мошин мега дар ҳолати хуби техника мега срочна сумдалкора мега соҳибшон мошин соҳиб мошин мега хадам дар Россия мега кӯдакон мега бояд дар Россия берун қати оила ай мошина срочна мега бо нархи арзон мефурӯша мега нархаш 16000 сомония бардор нархи ахиронша ёки 4 дона мега билетам гирифта тиян мега яъне ки мошина метавони 93 сайсияш беҳтарина дар ноҳияи Фархор қарор дорад. 4 дона мега билет гирам барои кӯдаку барои оилам тиян мега мошина метавон ёки 16000 сомон. дӯстони азиз хай нархи окончательно гуфтагӣ аст бо метавонед ки бештар маълумотша гирен. рақамҳои Тоҷикистон рақамҳои Россия аст рақамҳошон дам имо доранд марҳамат дигар маълумотша гирен фақат одамони харидор ёки ҳамин билет мегирифтагиҳо. мошини фурӯшии навбатии сабаҳадарон Mercedes-Benz C-класс ки сечка простои соли барои 1994 сол ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авио мотор 8 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техника камтар кор дора мега бампери пеша мега алиш мекли дигар ҷоша маҷош соза бардорон хай кадомто ки мехарем во ани қадам мегирен мошин мега сечкаи элеганса. хоб вариантҳои алиши ҳам аста мега опелои караван кати мега яъне ки Astra F караван кати алиш мекине мега мошин дар ноҳияи варзо ба айни ҳол нархаш 27000 сомония ки нашуд арзон кардан ягон маълумоти пурра нест бардор сечкаи простое яъне ки вариантҳои алиша чӣ хеле гуфтум ба опелои Astra F кати хай марҳамат дигар маълумотша аз ҳамин рақамҳошо худтон гирен ёки дар ҳамин рақамҳошо имон дошта бошанд метавонед ки аниқ кунед. аз шумо хоҳиш мамонам ки лайка фаромӯш накунед кадомто ки дар канали мо подписатсия обуда наштава обуна шавен ва навори моро дар WhatsApp мото подписа кунед. чӣ мошине ки талаб нависед албатта мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. мошини фурӯшии навбатии сабаҳадарон Opel Хечебек аст ки соли барои 1996 сол ки бензин газ ҳардаш кор мекунад авио моторош мега 1.6 литри простой коробка механика аст мошин мега дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад мошин мега 4 та балонаи 60 фоиза 4 та калпакҳои худаш салоншам тоза раднои краскам хеле савзак мошин мега дар ҳолати хуби техника мега маълумоти пурра надора бардор мумкин хай кор дора надора иша нагуфтиян мошин мега бо нархи 25000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки 96 солае боз муомила мекунем мега дар назди капоти мошин дар шаҳри душанбе айни ҳол қарор дорад дигар маълумоти пурра аз рақамҳои поимуда. хоб агар шумо хали мошинои майда мошинои калон хона замин квартира мағоза ягон гов мол ягон чи барои техника дошта бошем барои фурӯхтан барои рекаунттон азиз метавонед ки пурра маълумотоша қатъи суратҳои оригинал дар номерои имои WhatsApp рой кунед ёки бо мо тамос гирем мо дар видеои оянда ҳам мошини хонатона дар эълон дар реклама мемонем. дӯстон бозам такрорша лайка фаромӯша дастгирӣ кунед то охираш тамошо кунед навори моро подписа кунед. мошини фурӯшии навбатии сабаҳадарон бояд таҳдига аст Opel Хечебек аст ки соли барои 1997 сол мега соҳибшон бензин газ мега кор мекунад авио моторош мега 1.6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега 4 та дискаҳои рамашка 4 та балони миёна 7 моҳи дигар мега ҳуҷҷат дорад мошин мега ягон айб надора мега соҳибшон ҳамин хеле маълумот додаги ҳастанд бардорон хай худтон бо ани қадам мега 97 солае мошин дар шаҳри душанбе аст нархаш 25000 сомония ки нашуд арзон кардан ягон маълумот нест аз соҳибашон мегирем фақат одамони харидор беҳуда мега занг назананд. агар ки шумо харидори аниқ бошед метавонед ки маълумотша гирен агар ки шумо успет кунед мошина ки нафурӯхта бошад метавонед ки савдо карда гирен нархшам арзон аст солшам нормал небардорон 97 сола ки хеле нархуда ёфтан қин аст фақат одамони харидор аз шумо хоҳиш ки фақат одамони мошинхари яъне конкретна сум дошта бошанд беҳуда занг назананд мега вақти мона вақти хичонам нагиранд марҳамат мошинхарро метавонед маълумотҳои пурраша аз рақамҳошон гиред.
мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст баъдро Opel Caravan аст ки Opel Astra F дар кузуфи Caravan соли бароиши 1996 сол мегад соҳиб шуд. Бензини холия мега объем моторш мега 1.6 литр коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин 4 та балонаи миёна, 4 та дискаҳои худаш, салоншам тоза, ҳуҷҷатам дорад мега соҳиб шуд, нагуфтанд чанд қа ҳуҷҷат дорад. Срочна мега сум дар мошин люк дорад, срочна бо нархи 25 000 сомонӣ. Мошин дар ноҳияи Хуросони бародарон фақат муомила савдош дар назди капоти мошин мега мекунем камтари дига. ба шумо ки маъқул бошам Opel Caravan нархи 96 сол 25 000 сомонӣ. Марамат дигар маълумоти пурра аз рақамошон Opel Caravan яъне ки дӯстони азиз соза мега соҳиб шуд раъднои краскаи ягон расхоча ба мо нагуфтиянд. кадомтон ки харидор бошед аз ноҳияи Хуросон Opel марамат бо пурра када дигар маълумотча гирем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст баъдро Opel Zafira аст ки соли бароишаш 2000 сол ки бензин газ мега ҳардаш кор мекунад. объем моторш мега 1.8 литраи Zafira Elegance мега соҳиб шуд. мотор 1.8 простой 4 электропакет мега дорад, кондитсионер дорад. ҳуҷҷатош мега 5 моҳи дига ҳаст баъдро ки мошин мега 100%. коробкаш механика баъдро ки мошин дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. срочна мега сум дар окура мега мошина бо нархи арзон фурӯш намуда ки 38 000 сомонӣ баъдрон. одамони серьёзна мехаридагӣ мега аз шумо хоҳиш доранд ки беҳуда занг назанем. сум дар окура мега балонош дискамаш нормалняй 38 000 сомонӣ нашуд арзон. ягон чи гуфтагӣ неста мумкин хай дар назди капот боз ягон чи муомила кардам ки 2000 сола ки электропакет кондитсионер ҳуҷҷат ҳамаш 100%. кадомтон ки харидори аниқ бошед маърамат дигар маълумота аз рақамҳои поёмда гирен. аз шумо хоҳиш ки як дона лайк бепултон намонед ва навори моро аз шумо хоҳиш ки дар WhatsApp имотон поделиться кунед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст баъдро Opel Astra F аст ки дар кузуфи седан намхали свети намхали бародарон яъне ки хокистаранг равнои света соли бароишаш 1993 солай. бензин газ дора мега кор мекунад. объем моторш мега 1.6 литри простой коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та балонаи средни 4 та диска дорад. салоншам нормалняй магнитофон раднои краска мотор соза мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ хай болои капотидаги қа камтарак ҷош кор дошта хали краскаш безиштага хоин мекунед нахоин амихи ҳай када мегарден. мошин мега 100% рӯси гап камбудиша гуфтагӣ нестам. кадомтон ки харидори аниқи агар ҷош маъқул бошад метавонед ки рафта бинем ва савдо кунем. мошин дар ноҳия Бобоҷон Ғафуров айни ҳол нархаш 17 000 сомонӣ ки бародарон боз муомила мекунем дар назди капоти мошин. мошин мега дар ҳолати хуби техникаи срочна сум дар кора боз савдо мекунем. дӯстоне ки хеле мошини арзон пурсанд хеле мисол седано 17 000 сомон боз савдо дорад. маърамат дигар маълумоти пурраша аз рақамҳои поёмда худтон гирем. мошини навбатии фурӯшӣ аст баъдрон бояд тайга аст Opel Zafira аст ки соли бароиши инашам 2000 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем моторш мега 1.6 литри простой коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 та балонаи средни мега 60-70%, 4 та дискаҳои худаш, раднои краска тоза, салоншам тоза, нашуд кондитсионер яъне электропак ягон чи гуфтагӣ неста мумкин дошта боша барое ки монам нигоҳ накардем сӯни аз хитон хаҳед бибинен. мошин мега 100% дар шаҳри Ваҳдат айни ҳол қарор дорад. нархаш 40 000 сомонӣ боз муомила ва савдо дорад баъдро ки ҳуҷҷатам бояд дошта боша нагуфтия чанқа неки дорад. фақат одамони харидор да мегад боз савдо мекунем мега биан мошина мега дар шаҳри Ваҳдат бибина аз пеш боз муомад солаш 2000 бародарон. маърамат дигар маълумоти пурраша аз рақамҳои поёмда худатон гиред дӯстони азиз. хоб шумо агарам хали мошинаи фурӯшии майда, мошинаи калон, хона, замин, квартира, мағоза, мебел, гов, мол, ягон техника барои фурӯхтан дошта бошад дӯстони азиз метавонед ки маълумотҳои пурра қатъи сураташ ҷой кунем. дар видеои оянда рекламаш мекунем. ин буд 12 мошини фурӯшӣ то видеои оянда.